ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Дом TJ. Айни замон дар ноҳияи Рӯдаки дар Кирпичник қарор дорем. Дар ин ҷо конечкаи маршруткаи 45 ба рост роҳ ба сӯи маркази тиббӣ ва маркази ноҳияи Рӯдаки дар ин ҷо махозаҳо ҳастанд. Ва аз ин тараф роҳ ба сӯи шоҳроҳи Душанбе Бохтар. хонаи имрӯзаамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. Ҳамагӣ 200 метр аз раҳи калон то хона мебошад. бениҳоят хонаи хуб ва нархашам хуб аст. Срочно фурӯшӣ. Бисёр бад гап намезанем. Рафтем. Аз ин тараф мо омадем, дар он ҷо раҳи калон аст. Наздик мебошад ба раҳи калон. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ 8 сотиқ замин дорад. Бинои дуошунага таъмир дорад. Таъмираш ҳам нағз аст. 5 дар хона дӯстони азиз. бинои иловагӣ сохтагиам дӯстони гиромӣ нотамом мебошад. дар ин ҷо меҳмонхона, ошхона, дегдонхона ва ҳамом хати сауна дӯстони азиз. боз дар даруни биноям ошхона ҳаст ва худи ҳавлӣ. ин бочкаи 5 тоннагаи об мебошад. навор мона ҳатман то охира тамошо кунед. баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. деҳаи табибон мебошад. ноҳияи Рӯдаки дар Кирпичник ҷойгир аст дӯстони азиз. наздики конечкаи маршруткаи 45. бо транспорт умуман мушкил нест. литсей, мактаб, садик, маркази тиб дар наздикии хона мебошад. боз бунгоҳи тиббӣ дар наздаш ҳаст. хулас ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона мебошад. нархашам хуб аст дӯстони азиз. срочно фурӯхта мешавад. марҳамат, ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, даруни бино чӣ хеле ки мебинед хона таъмири хуб дорад. дар ин ҷо коридор аст, зинапоя, дар таги зинапоя кладовка. дар ин ҷо ошхона, ҳамом ва 2 ҳуҷраи истиқоматӣ. дар боло боз 3 ҳуҷраи дигар аст. хона бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад. таъмири хуб дорад. медароину зиндагӣ мекунем. ин ҷо ошхона мебошад. хона дар умум агар гирем 3 та ошхона дорад дӯстони азиз. якташ дар даруни бино, яктаи дигараш дар берун, боз плюс дегдон хона дӯстони азиз. ҳамаи ҳамин чизҳо меистад. фишори обам баланд мебошад. ва дар ин ҷо ҳамон. ин ҷо якум ҳуҷраи истиқоматӣ. ва ин дуюм ҳуҷра. чизеро ки дар навор мебинед ҳамааш меистад дӯстони азиз. пални гарнитур, хӯлино, ҳамаи мебело ҳамаашон меистанд. хона чӣ хеле ки мебинед таъмираш хуб аст. дуюм ошхона дар ин ҷо коридор, гирдобагирд треза, сеюм, чорум ва панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. чорум ҳуҷра. ва ин панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ. нархи хона бошад ҳамагӣ 600 000 сомонӣ. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳар ду рақам ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед. ё ин ки боз хубтар мешавад. омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои хаridorҳои аниқ савдо мешавад. мо боша навора давом метиҳем. ин ҷо тамошобинони гиромӣ меҳмонхона мешавад, яъне 6 ҳуҷраи истиқоматӣ.
дар ин ҷо ин ошхона мебошад, дуюм ошхона. ин ҷо ҳамом, қати сауна ва ин дегдонхона. дӯстони азиз, тамошобинони гиромӣ, ин биноро бениҳоят босифат бардоштагианд. метавонед ҳатто ҳамин фундаментоша цементоша аҳамиятиен бениҳоят босифат бардоштагианд. барои ҳамин шумо метавонед ин ҳавлиро харидорӣ карда таъмирро давом диҳед ва ин биноро таъмир карда бениҳоят як ба бинои хуб табдил диҳед. ин ҷо ҳоҷатхона, дар ин ҷо ҳам ҷо ҳаст, метавонед ягон бино бардоред. ин сарҳади ҳавлӣ мебошад, дуюм дар ва ин чӯбхона. дӯстони азиз, қафои бино мебошад, дарахтҳои мевадиҳанда. чӣ хеле ки гуфтем дӯстони азиз, нархи ҳавлӣ 600 000 сомонӣ бо савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран, ҳардуяшон WhatsApp доранд ва ба ҳамин аввор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 937 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ёин ки мо муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон.